این яхдонҳои махсус барои нигаҳдории ваксинаи Pfizer ки бори нахуст ба Тоҷикистон оварданд, пешбинӣ шудааст. ваксинаҳоро ҳам амрико дар доираи барномаи ковакси Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ба Тоҷикистон дод. дар маҷмӯъ ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба Тоҷикистон зиёда аз 2 миллиону 100 ҳазор воя ваксина бар зидди COVID-19 кӯмак кардааст ва барои эмгузаронии 1 миллион одамон ё 18% аҳолии синни аз 18 сола боло мусоидат хоҳад кард. Тоҷикистон токунун тавассути барномаи ковакс беш аз 4 миллиону 900 ҳазор воя ваксина гирифтааст. Вазорати тандурустӣ мегӯяд, тақрибан 2 миллион нафар ваксина гирифтаанд. шаҳри Душанбе аллакай аз гурӯҳи мақсаднок 99.4%-ро ташкил кард. Бадахшон 60%, 60% Badakhshan has been vaccinated, вилояти Суғд 33.1%, Хатлон 30%, and 30% in Hatlon. Ноҳияи Тобии Ҷумҳур 30.6% ва фарогири умумӣ 39.4% ташкил метавад. намояндаҳои вазорати тандурустӣ таъкид карданд ки шароити нигаҳдории Pfizer пурра таъмин аст. вакцина бевосита сурат мегирад, ҳамчун форма хати аз тарафи мо ва аз тарафи дигарон қайд мешавад дар муддатҳои махсус ва баъди ворид гардидани он ҳамун сӯзандорҳое ки мо ходи бояд муддати то як моҳ ворид шаванд, ворид ки гашт, мо аллакай дар асоси сипориши вазорати тандурустӣ ва мо аллакай ваксинасияро дар Тоҷикистон бар асоси дастури ҳукумат бояд тамоми афроди аз 18 сола боло ҳатман ваксина бигиранд. ҳарчанд иддаe гуфтанд ки ваксина гирифтан бояд ихтиёрӣ бошад. дар чанд рӯзи ахир мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, ягон мавриди сирояти беморӣ сабт нашудааст, ҳарчанд шубҳаву гумон дар ин бора зиёд аст. Вазорати тандурустӣ гуфтааст ки аз замони хуруҷи беморӣ то кунун беш аз 17 000 нафар ба COVID-19 гирифтор шудаанд ва 124 кас фавтидаанд. оморе ки на ҳама ба дурустии он бовар доранд ва мегӯянд шумори гирифторону фавтидагон ба маротиб зиёдтар аз гуфтаи мақомот аст.